ҳамёрон азиз, мо давом мекунем як наврро аз ҳамин ҳавза. чӣ хеле ки мо қайд кардем, аз 7 километр 7,5 километр ҳамин обро аз 200 метри қаъри замин зада гирифта оварда ҳавз карда дар инҷа. баъд ба воситаи насос, ин ҳамин насос буд, ози кор карда истодагӣ буд, насосро мо хомӯш кардем барои ки овози ман шунида намешуд. боз медороем дар инҷо чӣ таҷҳизотҳо кардааст. Ман баъд дидам инро. ман инро ки мебинед, ин таҷҳизотҳо ҳамаш филтр ҳаст, яъне ки инҷа филтр мешаванд ва ана инҷа берунда бочкаи дору мондагӣ. дар ин бочка доруро меандозанд, обро кашида аз ҳамон қубур мебараду дору қад омехта шуда баъд меравад. баъд ба дохили ҳамин труба қади багмонам буд. Фурқат, ҳамин трубаи ту ба дурин ҳам бочка рафтагай? Не, ай тарафай трубаи сиуда. қабати авай қад рафтагӣ? Бог, не, ин меравад ин труба. ҳа, ани меравад, а? Не, ана инҷа биромад. ҳа, аз инҷа биромада таки замин қади меравад ме? ҳа, аз инҷа биромада қубури чанд? 160, диаметри 160 заминда гурондагӣ меравад боғ, а? ҳамон тараф. 1080 метр. ҳа, ин бочка барои Фиртигатсия дору омехта кардан. чӣ хеле дору мисол бачагӣ витаминҳо, ҳа. карбамид, слитр, ино филтр мебошанд, ҷураҷон? Ино филтр ме? ҳамин филтр дар оби шумо филтр дар кор ҳастми? бале, барои вақте ки система қатраки об метему, агар капилляро загаша лента айкор мебошад. оби шумо тоза ку? Система ҳаст. ба ҳар ҳол мана ҳамдиёрон азиз, хай ин каса нақсар медоранд. Ин истеҳсоли куҷо? Туркиями? Истеҳсоли Ӯзбекистон. ин Ӯзбекистон аллакай истеҳсол мекунад. ҳамин чанд пул ғалтид тахминан? таҷҳизот чанд ҳазор доллар? 5000 доллар. ҳамин таҷҳизот дар Ӯзбекистон то инҷа омадан 5000 доллар ғалтид, на? вай системаи ваяша ҷои пайваст кардан. Инаш чӣ? Ин системаи ибо вақте ки чӣ мешавад, ҳамин филтровус. ҳа, назорат. ҳамин обратка ичра об мекунад, чӣ мешавад? ҳа, барои худаш шудан, ҳа? ҳар 20 минут ихча паривад мекунад. ҳа, беҳтарин. ҳамдиёрон азиз, мана дидед, дар Ӯзбекистон будааст, ман намедонам мағозаашро. хулоси гап, аз ҳавз обро мегирад, мебиёрад дохили ин система, дохили ин таҷҳизотҳо. ино филтр, яъне ки тозакунанда, аз инҷо обро тоза карда медиҳад ба ин қубур меравад. инҷо агар дору омехта кунед, аз инҷо дору мечакад дохили обатону, баъд ба ҳамин меравад боғ меравад. ҳамдиёрон азиз, мана бояд чӣ гӯям дар шумо? Системаи он қадар сложне чӣ мешавад ба тоҷикиш? Он қадар қин набудааст, осонак. ана шумо метавонед истифода бурда ҳамин намуд таҷҳизотҳоро харидорӣ намуда ҳамхел обро гирифта ба насосҳо дода ба боғҳоятон роӣ кунед. мана ин насос мекашад. ҳамин насос мекашад, ака? Бале. ҳамин насос. ин чанд қа мекашад, ака? Дар 1 соат 160 куб об. дар 1 соат 160 куб об. сефаза, ҳа? Бале. мана ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори шумо бошад.